дар никатҳое ки барои гирифторони COVID-19 дар Душанбе омода карда буданд, то ҳол касе барои муолиҷа нахобидааст. ин бемористони сайёрро баҳори имсол дар варзишгоҳи бофанда дар Душанбе баъди якбора зиёд шудани беморон сохтанд. вазорат мегӯяд ҳоло муроҷиат ба дигар бемористонҳои сироятӣ ҳам кам шудааст ва дар Душанбе фақат дар 3 шифохона гирифторони коронавирусро муолиҷа мекунанд. беморхонае ки дар назди Истиқлол аст, муассисаи давлатии беморихонаи бемориҳои сироятии кӯдакона, баъд беморхонаи якум советский, беморхонаи сироятии шаҳри Душанбе. ду шифохона дар пойтахтро барои онҳое омода мекунанд ки баъди гирифторӣ ба COVID-19 аҳволашон бад шудааст ва ба муолиҷаи тӯлонӣ зарурат доранд. маҷмӯаи тандурустии Истиқлол ки қаблан беморони вазнинро қабул мекард, ба кори маъмулӣ бозгаштааст. мутаассифона на фақат дар байни мардуми умма, дар байни баъзе духтурон низ гӯё ки дар ҳангоми навиштан алахусус дар фейсбук, дар интернет ё дар суҳбатҳои хоса мефаҳмем ки мегӯянд ки хештабори мо дар Истиқлол бистарӣ шудааст. дар ин куллан нодуруст буда, онҳо дар беморхонаи кӯдаконии сироятӣ ки дар шафати маҷмӯаи тандурустии Истиқлол ҷойгир аст, яъне он баъди мо боз шуда буд, дар ҳамон ҷо бистарӣ ҳастанд. дар ҳамин ҳол бемористони сироятии Душанбе воқеъ дар маҳаллаи Зарафшон пас аз тармим ва муҷаҳҳаз шудан танҳо гирифторони бемории коронавируси навро қабулу табобат мекунад. 4 моҳ мешавад ки худо ба шукр сатҳи гирифторон аз 45 боло намешавад. вазорати тандурустӣ мегӯяд, аз моҳи апрел то кунун коронавирус дар Тоҷикистон ба бештар аз 10,570 нафар сироят кардааст ва 80 нафар талаф ёфтаанд. аммо бархи мутахассисон ба омори расмӣ дар бораи бемории COVID-19 шубҳа доранд ва мегӯянд ки теъдоди гирифторону талафот ба маротиб бештар аз он аст.